Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва тамошобинони муҳтарам. Хуш омадем ба канали влогҳои оилавии мо. Умедворам, ки ҳаматон хубу тансият ҳастен, дар ин ҳавои хунук касал нашавен ягон кас. Дӯстони азиз, имрӯз влоги мо сар шуд аз берун Намхел, аз кӯча. Чӣ хеле ман гуфта гузашта будам, мо шавкор ҳастем, кор рафтистем. Дӯстони азиз, ҳамроҳи мо бошед. Дар инҷа мебинен аллакай саҳар шудагиай мо аз кор хона рафтистем. Дӯстони азиз, ин влоги мо камтар аз роҳ мешавад, камтар ами роҳҳомо нахостам навор гирам, пешкаши шумо кунам. Инҷа ма аллакай дар маршруткаем. Маршруткаи бегона нестай. Вақте ки мо вообще 2 пересадка мекунем, омадем як вақти пересадкада шавҳар моро ай остановка гирифт. Чӣ хеле ки гуфта будам, шавҳари ман водитель кор мекунад, шофири маршрутка. Роҳа бинен, роҳ беҳад пробка. Хеле кати мо 2 соата мерасем хонада. Агар ки пробка набоша 1 соата расида мерем. Дӯстони азиз, ҳамхел шавҳарам бо шӯхӣ дорам, мегам ҳозир аввал шуморо бурда хонада мемонамо, баъд пассажироям мебарам, гуфта шӯхӣ карда хандидестай. Намхел хай дӯстони азиз, то охири навор моро ҳамроҳӣ кунен ва бисёри нафаро без подпискаву бе лайк тамошо мекунанд моро. ҳатман подписка кунен, ҳатман ин барои пешравии канали мо беҳад даркора. Дӯстони азиз, фикротонро дар комментария монен, саволо бошад саволотонам нависен. Ва дар инҷа мехостам як саволда ҷавоб дим, ки одами мисол меҳмонои нав мепурсанд, ки дар кадом шаҳр зиндагӣ мекунем. Дар шаҳри Воронеж зиндагӣ мекунем. 8 сол мешавад, ки дар шаҳри Воронеж зиндагӣ дорем. Тамошобинон, дар инҷа боша мебинен як рӯзи дигар ман харид кардагиам инам хел чизои барои торт, украшения, посыпкаҳо, красителу. Ростиш ман интернет-магазин даромадам, хостам аюҷа заказ кунам, бинам ки дери баъд меорам 10 рӯзда, 6 рӯзда. Баъд дар наздикимон мо магазин дорем, магазини оптовия, ҳамаи чӣ дора, посудаву байнам хеле кондитерский чизо доранд. 1-2-3 остановка айхудмон рафтам, ҳамунҷа рафтам, ҳамунҷа камтар ами хеле чизоро харид кардам. Ростиш ман рафтам унҷа ба хотири сливки, ба хотири крем, барои чӣ ки магазинода кремомон, сливкиомон 500, қариб 400 чанд 500 1 литраш. Вақти уҷа ман рафтам, уҷада ами якташ ами хеле 235 сум. Бо омада скидка кардан, ман 2 гирифтам ва ами хел посыпкаҳо гирифтаму.
ва гирифтам. Ростиш зодрӯзи бачаҷонай, тайёрӣ барои зодрӯзи Аминҷон мекунем. Амихел иҷада боша камтараки ай пеши хона дуромадам ширинӣ гирифтам. Баъд ай магазини вай алло ай гирифтам, камтар пилмен гирифтам. Ростиш вақте ки кор мекуна одам уже вақти надорӣ ки дар хона ягон чи тайёр кунӣ худат домашний, барои чи ки кор мери ай кор мебиёӣ монда шудагӣ. Ба ҳар ҳол нигоҳ накарда хостам ки камтарак булочка кунему, ягон чи тайёр кунем. Ҳозир ҳамҷада ҳамроҳи духтарчам. Дӯстони азиз, ҳозир мо хамири булочка гирифтанием. Дар иҷа мо шира гарм кардем. Намихел то охири навор ҳамроҳи мо бошед. Ҳозир мо хамири булочка мекунему, баъд ай ҳамон хамир камтар пирашкӣ карданием.